Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракату. Бо дуруд бародарон ва хоҳарони азиз, имрӯз мо дар бораи моҳномаи ассалом ба забони тоҷикӣ гап мезанем, сухан меронем ва ин шумора нахустин шуморае аст ки ба забони тоҷикӣ аст. дар ин шумора ҳадафҳои шахсҳои муътақиди ҷамъиятҳои рӯҳонӣ пайравӣ намекунанд. аз соли 1994 дар қаламрави Россия ба забонҳои русӣ, татарӣ, озарбойҷонӣ, англисӣ, бошқорӣ, туркӣ ва дигар забонҳо нашр мешавад. кӯшиш мехоҳем кард ки саҳифаро дар бораи дониш, ҳунар, варзиш, бузургони гузашта ва имрӯза ва хабарҳои хеле ҷолиби тарбиявӣ барои шумо хонандаи муҳтарам ороиш диҳем. шумо метавонед дар ин моҳнома хеле хабарҳои навро бифаҳмед. дар ин шумора масалан боғҳои ахлоқи некукорон ва дар бораи зиндагии Саъдӣ Шерозӣ аст. масалан дар саҳифаи дуюм ахбор дар бораи ахборҳое ки дар Тоҷикистон ва ахборҳое ки дар қаламрави Русия паҳн мешаванд, иншоалло мо дар ин ҷо меоварем. ва дар саҳифаи сеюм боғҳои ахлоқи некукорон, ахлоқи инсонро ба дараҷаи олӣ бардоштан. боз дар ин ҷо ҳаст дар бораи ситоиш андар бузургони Саъдӣ Шерозӣ, дар бораи Саъдӣ Шерозӣ, корҳои Саъдӣ Шерозӣ, шеърҳои Саъдӣ Шерозӣ дар ин ҷо овардагӣ аст. ва дар саҳифаи панҷум ин саҳифаи дин аст ва дар ин ҷо масалан ҳамон масъалае ки муҳим аст барои ҳар як фарди мусулмон овардагӣ аст. масалан издивоҷ дар ислом, аҳамияти издивоҷ барои ҳар як фарди мусулмон. баъд 32 фарзҳое ки мо бояд ҳар яктаи мо бояд донем. саҳифаи шашум дар бораи тиб, масалан дар ин ҷо ба духтури дандон муроҷиат доред. ҳамаи саволҳое ки ҳаст ба духтури дандон дар ин ҷо овардагӣ аст ва табибони моҳир, табибоне ки ба дараҷаи олӣ кори худшон медонанд, посухи худашонро додагианд. дар ин ҷо дар бораи варзиш, масалан дар бораи варзишгарони тоҷик дар ҷаҳон кадом ҷоҳое ки гирифтагианд, хабарҳои нав дар ин ҷо оварда мешавад. дар саҳифаи ҳафтум оила, саҳифаи дар ин ҷо дар бораи оила, масалан дар бораи зиндагӣ ки оддие ки мо мебарем ва ҳамон масъалаҳое ки бар мо муҳим аст ки мо бояд донем онро. ҳар як фард, падар, модар, фарзанд, агар ин масъалаҳо хабардор бошем, оилаи мо мустаҳкам мешавад. байни фарзанду падар, байни фарзанду модар муҳаббат пайдо мешавад вақте ки мо медонем одобу рафтору кирдори байни худро. ва дар саҳифаи ҳаштум ин охир аст. дар ин ҷо саволу ҷавоб, саволҳое ки шумо ба мо равон мекунед, мо дар ин ҷо ҷавоб медиҳем. ва яке аз саволҳое ки хонандаҳои азиз ба мо равон кардагианд, пурсиши дигар чунин аст ки оё наҷосатро барои табобат истифода кардан мумкин аст ё не. дар зиндагӣ мо бисёр ҳар хел мушкилоту ихтимово мехӯрем. масалан падармон ё модармон касал мешавад, иҷозат ҳаст ки мо онҳоро бо доруҳое ки дар таркибаш наҷосат дорад табобат кунем. тибқи мазҳаби ҳанафӣ, мазҳаби мо, табобат дар баъзе ҳолат иҷозат дода мешавад. агар маълум шавад ки шифокорӣ дар ана ҳамин чизи наҷосат ҳаст ва монанди ин ягон чизи ҳалол нест. масалан падарамон касал шудааст ва доруе ки мо дорем нахустин дору аст, дар таркибаш наҷосат дорад, валекин доруи ҳалоли дигар нест. дар ҳолати пайдо шудани шубҳа истифода ё тавбат кардан мумкин нест. агар шубҳа бошад, агар мо донем ки доруи дигаре ҳалол тоза ҳаст, бо доруи наҷосат истифода карда бурдан манъ мешавад. ин дар китоби фиқҳул ислом ва адиллату овардагӣ аст. хонандагони муҳтарам, хоҳару бародарои азиз, мо аз худо умедвор дорем ки худои таоло ин кори моро ба даргоҳаш қабул мегардонад ва ҳар яктаи моро хушбахт мегардонад дар ду олам. Амин я раббал аламин.